Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷе Нӯйман шаҳром. Айни замон қарор дорем дар шаҳри Ҳисор тамошобинони гиромӣ. Аз ин тараф камтар болотар равем, аллакай вокзали шаҳри Ҳисор мешавад, маркази шаҳр. Ва хонаи имрӯзамон дар ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ҳамин ҷо тақрибан 1.5 километр болотар аст дӯстони азиз. Дар ин ҷо дӯстони азиз, мактаби калони рақами 5. Камтарак болотар равем, масҷид мешавад. дар ин ҷо бошад масҷид. Марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ кӯчаи ҳуҷамсо мебошад, яъне партиез мегӯянд. Мактаби калони рақами 5, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ дар назди хона ҳаст дӯстони азиз. То раҳи калона ҳамагӣ 1 километр мебошад ва дар наздикиш боз раҳи поезд аст. тамошобинони гиромӣ, замин 8 сотиқ мебошад ва чӣ хеле ки мебинед 4 кунҷа аст, ин чиз бениҳоят хуб аст ва ҳавлӣ 2 бино дорад. Якум бинои истихоматӣ мебошад, дар ин ҷо 3 дар хона ва 1 долон аст, яъне веран мегӯянд. Ва ин ҷо бошад дуюм бино, дар ин ҷо аллакай кухнӣ, ошхона ё ин ки баъзеҳо мегӯянд ошхона ва дегдонхона, ҳамом ва ҳоҷатхона. Дар ин ҷо боз оғилхона ҳаст дӯстони азиз ва худи ҳавлӣ. Ҳама дарахтҳош мевадиҳанда мебошанд, бо барқ ва об таъмин аст, дар ин чиз ягон мушкилӣ нест. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳам ҳамаш 100% мебошад, қоидавӣ. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем дӯстони азиз, лекин ҳозир бошад як фишори обро нишон медиҳем. бо об ва барқ ягон мушкилӣ нест дӯстони азиз ва дабтавод ҳаст, марҳамат. ин ҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ мебошад, ҳуҷраи хоб, яъне спальни. бо хоҳиши соҳиби хона ба навор намегирем, мегузарем ба дуюм ҳуҷра. марҳамат дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед як веранда аст, яъне долон, аз ду тараф треза аст. ва ин ҷо бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ дӯстони гиромӣ. дар ин ҷо дӯстони азиз аллакай сеюм ҳуҷраи истихоматӣ ҳаст, лекин дараш мутаассифона маҳкам мебошад. барои ҳамин ябора мегузарем ба кухнӣ. дар ин ҷо махсус як ҷо ҳаст ва хотиррасон мекунем ки ҳама дарахтҳои ҳавлӣ дарахтҳои мевадиҳанда мебошанд. ин ҷо кухни дӯстони азиз. ва ин ҷо бошад ошхона ё ин ки дегдонхона, касе дида чӣ хеле махкуле. треза ҳаст. ин ҷо аллакай ҳамом. ва ин ҷо бошад ҳоҷатхона. дар ин ҷо аллакай оғилхона мебошад дӯстони азиз. масоатшам калонак мебошад. 2 треза дорад. ва худи ҳавлӣ. заминаш 8 сотиқ аст, заминаш калон мебошад, 4 кунҷа аст. марҳамат дӯстони азиз, бо барқ ва об таъмин аст ва ҳама чизҳои даркорӣ дар назди ҳавлӣ мебошад. мактаби калони рақами 5, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ. партиез мегӯянд ин ҷо. нархи хона бошад 400 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷе занг зада пурсон шавед. барои маълумоти бештарам занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. марҳамат. нархи хона боз хотиррасон мекунем ки савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.